синамогарони варзидаи ҷаҳонӣ бо рӯи кор овардани сценарияҳои навин ва мутобиқ ба табъу завқи бинанда пайваста талош мекунанд. ҳамин аст ки бинандагони синамои хориҷӣ пайгири ахбори фарҳангии ҷаҳон ҳастанд. ҳаминро ба назар гирифта мо низ дар нашри худ чанд навиди фарҳанги ҷаҳониро ҷой додем ки пешниҳоди шумо менамоем. актер Стефан Капичич ки дар франшизаи Дедпул нақши мутант Колосси Русиро бозидааст, аз оғози наворбардории қисми сеюми филм хабар дод. дар ин бора хабаргузории Лентару истинодан ба хабаре ки дар саҳифаи инстаграми ҳунарпеша омадааст хабар додааст. истеҳсоли Дедпул 3 аллакай оғоз шудааст, навиштааст ҳунарпеша. ҳайати ҳунарпешагони филми Трикел ки 8 ноябри соли 2024 намоиш дода мешавад, Райан Рейнолдс ки нақши Дедпул ва Хью Джекман нақши Волверинро мебошад. дар қисми сеюми лоиҳа тамошобинон боз қаҳрамонҳои франшизаро ба монанди ҷангии Суперсоник, Блинд Ал, зани Дедпул Ванесса, Юкино ва Доппендер хоҳанд дид. маълум аст ки Дедпул 3 аввалин тасвири олами синамои Марвел бо рейтинги калонсолони R хоҳад буд. Дедпул 2 ки соли 2018 ба таб расида буд, дар прокати ҷаҳонӣ $785 миллион ба даст оварда онро сердаромадтарин филм дар коиноти X ё ин ки Люди X табдил дода буд. студио Warner Bros. трейлери ниҳоии The Flash ки Эзра Миллер нақш дорад нашр кард. навор дар канали ютуби DC нашр шудааст. филм дар бораи он нақл мекунад ки чӣ гуна қаҳрамоне бо номи Барри Аллен барои наҷот додани волидонаш кӯшиш мекунад ки ба ақиб сафар кунад, ки ин ба таҳдид барои тамоми ҷаҳон табдил меёбад. ва ҳайати ҳунармандони ин лоиҳа инчунин Майкл Китон ва Бен Аффлек дар нақши Бэтмен, Майкл Шеннон дар нақши генерал-зод, Саша Каля дар нақши супердухтар Кара Зор-Эл ва дигарон шомил буданд. коргардони навор ки санаи нахуст намоиши он 16 июни соли ҷорӣ дар назар аст, Андрес Мусчиетти мебошад, ки қаблан дар 2 қисмати филми Ано кор кардааст. қаблан нависандаи амрикоӣ Подшоҳи даҳшат Стивен Кинг гуфта буд ки пас аз тамошои филми Флеш ба ӯ таассуроти гуворо уфтодааст. моҳи феврали соли ҷорӣ тамошобинон барои таҳрими The Flash аз рафтори актёри ситорагар Эзра Миллер даъво карда буданд. ҳунарпешаи амрикоӣ Арнолд Шварценеггер гуфтааст ки ҳамарӯза машқ мекунад ва нақша дорад то абад зиндагӣ кунад. дар ин бора The Hollywood Reporter менависад. вай гуфтааст ки ҳамарӯза дучархасаворӣ мекунад ва дар филмҳо низ нақшро идома медиҳад. ба ман пул лозим нест, ман ҳама чиз дорам ва ман ҳама корро дӯст медорам. ман интизори ба нафақа баромадан ҳам нестам. нақшаи ман то абад зиндагӣ кардан аст ва то ҳол он хуб амалӣ мешавад, гуфтааст актёри 75 сола. қаблан маълум шуд ки Шварценеггер вазифаи директори амалии киностудияи Netflix-ро гирифтааст. ба фикри шумо Арнолд Шварценеггер метавонад умри абад бинад? ин суол бо гузашти айём посухи худро хоҳад ёфт. Люкас Филм трейлери нави филми Индиана Джонс ва Чархи тақдирро нашр кардааст. дар канали расмии ширкати филмсозӣ дар YouTube наворе бо номи Theft пайдо шуд. амали идомаи франшизаи филми саргузашти дар соли 1969 дар авҷи ҷанги сард ва мусобиқаи кайҳонӣ байни Иттиҳоди Шӯравӣ ва Иёлоти Муттаҳидаи Амрико сурат мегирад. сюжети расм дар бораи муқовимат байни бостоншиноси солхӯрда Индиана Джонс ва фашистони собиқ ки аз ҷониби ҳукумати ИМИА барои кор дар НАСА ҷалб карда шуданд нақл мекунад. дар мубориза бо бадкорон ба Джонс духтараш Ҳелена кӯмак мекунад. дар трейлери нав ганҷинаи асосии филм Чархи тақдир намоиш дода шуда буд ки мувофиқи ривоят онро Архимед кашф кардааст. дар филм инчунин Матс Микелсон, Антонио Бандерас, Ҷон Рис Дэвис ва Тоби Ҷонс нақш бозиданд. коргардони ин филм Ҷеймс Манголд мебошад. нахуст намоиши Индиана Ҷонс ва Чархи тақдир рӯзи 8 май дар ҷашнвораи синамоии Кан баргузор шуд.
این بود چند خبری فرهنگی از عالم سینمای جهانی که در تورنمای سامانه‌های خبری نشر گردید و ما ابلاغ آنها را پیشنهاد شما نمودیم. تا نشرهای من بعد شاد و پیروز باشید و پیگیری کردن برنامه‌های دیگری رادیوی تاجیکستان را از روی موج 104.7 FM فراموش نکنید.